Салом духтаракои хушрӯ. Ҳозир мо яҷоя қолаби дани киртаи сердечкара мекашем дар флизелин. Қолабша мебурем ли калаша. Мана флизелина диққавада мекунем. Аввал каҷи килаби болоша рост мекунем. Барои майда дарози қалта набиёяд пешаки киртатон дар вақти дани киртара чен кардан, шумо бояд аввал болора рост кунед. Хелдахтаро рост мекунем. Анака даҳани киртара. Аввал гардана, баъд даҳани киртара. Да гардани клиент 20 сантиметра, ровно 10 сантиметр мемонем. Амин нуқтаи асосӣ то байна вырезаш ровно 20. 20 ним сантиметр хай зиёдтӣ мемонша. Ва ним сантиметр. 4 кинҷа мекашем. Айрус ями хати бировардагитон чанде ҳастай? Ровно 19 ним. Мана миҷарам ровно 19 ним чен мекунем. Гардана чанде ки чен кардем духтаро ҳамиҷарам ҳамқа чен мекунем ровно 10 сантиметр ина. Як хати 4 кинҷа бояд мо бикашем. Анака духтарако мо бояд дадарани ҳами ана хел қатра меган каплика меган ҳавая кашем. Ҳастай ки духтаро дани киртара мана миҷара калон мепӯшам. Ҳозир мо ҳамиҷара камакак ай боло мана агар хата кашида овардем камакак ами тарафа тангтар мекунем. Байна камтар мекунем. Ай баланди ҳамиҷа то ана мис кинҷа 4 сантиметр чен мекунем мемонем 4 барои ки камтар майдатарак биёяд. Асос бояд 3 сантиметр бимонем. Манам хел чен мекунем. Манам хел байн алакай туғрияй. Мо бояд ҳамҷа камакак гирд шакл кашем. Духтаро вақте кашидем бо як борга чен мекунем ҳамҷаш камтар майдатар бояд биёяд. Мана худаш 16 қариб 17 сантиметр медузем туғри мешавад. Анаи тараф кардонда копировать мекунем духтаро. Ай тарафи снифлизелин даҳани киртара кашида мебурем. Анака духтаро ира дар астарак клей мекунем, мечаспонем, утюкада мечаспонем. Баъд бо дар болои пешакш монда дани киртара медузем. Анака духтарои хушрӯ мо ҳозир чӣ кор мекунем нигоҳ кунед. Ман рости гап камакак тағйир додам дар онша барое ки дани киртара гуфтам яке калонтар